нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Солвон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, навори имрӯзаи мо танҳо ахборотҳои нав мебошад. То охири видео тамошо кунед то шуморам аз хабарҳои нав огоҳ бошем. Аввалин ахбороти мо оиди эълони соли риояи қоидаҳои ҳаракат дар шаҳри Душанбе қарори нав. Яъне ки дар шаҳри Душанбе тасмим гирифтанд ки дар соли 2022 усулҳо ва қоидаҳои нав ҷорӣ кунанд барои пешгирӣ кардан аз садамаҳо ва қонунвайронкуниҳо дар роҳҳои Душанбе. Дар садамаҳои нақлиётӣ як соли охир дар шаҳри Душанбе 33 нафар ба ҳалокат расида, 254 нафар маҷрӯҳ шудааст. Мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе соли 2022-ро дар пойтахт соли танзим ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ эълон намудааст. Ба иттилооти раёсати умурии дохилии Душанбе, гарчанде нишондиҳандаи садама дар пойтахт нисбат ба дигар минтақаҳо поёнтар мебошад, ин ниҳод тасмим гирифтааст усулҳои нави корбариро роҳандозӣ намояд. Яъне ки дар шаҳри Душанбе назар бар дигар ноҳияҳо хела садамаҳо кам ҳастанд ва боз бар замини кам будани шаҳри Душанбе раёсати умурии дохилӣ тасмим гирифт ки усулҳои нави корбарира дар шаҳри Душанбе барои пешгирӣ кардан аз садамаҳо ва ҳуқуқвайронкуниҳо дар роҳ, қонуншиканиҳо роҳандозӣ кунанд. Дигар ахбороти мо оиди қоидаҳои нави ворид шудан ба ҷумҳурии Узбекистон аз ҷумҳурии Тоҷикистон. Хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, шаҳрвандои Тоҷикистон ба кадом давлатҳое ки мерафтанд тест мегирифтанд пеш аз парвоз кардан, тест дар муддати 72 соат баъд бекор мешид. Вале ҷумҳурии Узбекистон камтар ҷиддитар кард супоридани теста. Ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистоне ки аз 15 январ ба ҷумҳурии Узбекистон сафар карданияш тар аз 48 соат бошад. Ана ҳамун тесте ки ӯ месупорад. Агар тести супоридагии шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 48 соат шида бошад, аллакай дигар ба кор намеояд. Ва ногуфта намонад ки дар ҷумҳурии Узбекистон якчандин навъи бемориҳои нава ба қайд гирифтанд, ба ҳамин хотир хостанд ки ҷиддитар кунанд ворид шудана ба ҷумҳурии Узбекистон. Ҳамаш пешгирӣ барои паҳн нашидани беморӣ мебошад. Чале ки ба ҳама маълум аст, пештар муҳлати тест 72 соат буд. Вале ин чиза ба назар бигирем ки шурӯъ карда аз 15 январ 48 соат мешавад. Зиёда аз 48 соат кишида бошад, аллакай тести супоридагии шумо дигар ба кор намеояд ва истифода бурдаш намешавад. Ахбороти мо донишгоҳи тиҷорат дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои омӯзгорон хобгоҳи ройгон медиҳад. Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон тасмим гирифтааст пулгирӣ аз бошандагони хобгоҳашонро мутаваққиф кунад. Раёсати донишгоҳи тиҷорати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ҳамаи омӯзгорон ва кормандоне ки дар хобгоҳи донишгоҳ иқомат мекунанд аз пардохти маблағи истиқомат дар соли 2022 пурра озод карда шаванд. Яъне ки ҳар як омӯзгоре ки дар дохили донишгоҳ зиндагонӣ мекунад, мисол аз роҳҳои дур мебошанд, ҷо надоранд дар донишгоҳ, дар хобгоҳ иқомат мекунанд, барои ана ҳамон шахсиятҳо ройгон карда шуд хобгоҳи донишгоҳи тиҷорат дар соли 2022. фармоиши Маҳмадалӣ Қурбонзода, ректори донишгоҳи тиҷорати ҷумҳурии Тоҷикистон, аллакай ба имзо расида аз 11 январ мавриди амал қарор мегирад. Яъне ки имрӯз 11 ай ҳамин рӯз иборат имзо дар расидагиай ва қарор дар амал қувваи қонунӣ пайдо кардагиай. Бародаро, ин буд хабарҳои имрӯзаи мо ва ахборотҳои нави моро интизор бошед. Дар канали мо ҳатман обуна бишед. Аз шумо як дастгирӣ, аз ҳаматон як хоҳиш, рӯзои наздик канали мо 200 000 иншааллоҳ ки бояд шавад. ҳама каса як дастгирӣ кунанд ки тезтар мо ба 200 000 обуначӣ бирасем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.